Ту ин қадар мешинӣ, я мулки овод тура о ҳами ҳами автобус чиро мегум охи, о ҳамин вақти муқаррар шудагӣ омада рафтан ки бо чӣ нағма мекунӣ? Хай, вай автобуси мардум нест, автобуси завод ай, ота. Не, ай ту напурсидам. Анам автобуси заводам боша, халқ алкай одат карда, дар ҳамин раҳ ҳамун вақту соата интизорӣ мекашад. Хай, ба Ясмӣ мерем, гуфтӣ, мешинем амуда. Биём, таксиҳои чорсумуду бирем. Не, анаму автобусу иждат мекунем, тамом. Ота, ота. Чӣ мегӣ? Ячи пурсум. О, пурсидин боши, инами гӯш тарафи тадам ҳаст, инами чи гап задам бигӣ. Пурсидини боши, пурс, пурсидини набоши, маро бисёр гарон мекунӣ. Я суол дорум, не ки шумо дахл надорад. Ҳамун суолат ки мада дахл надошта боша, барои чӣ мара гарон кардеси? Охи, мегум, очам да ҳамун суол бугум, очима. О, бугу, она тарафи очат, ону очат гуфтаам, бигӣ. Тавба кардам, ин савол очаш дахл доштай, мара пурсидасай. Эй, ту палан пурсидӣ очита? Ҳоле не, охи. Охи, пурс, ё ки пурсидӣ набоши, зинук та бигӣ, биши. Хай, ҳозир мепурсум. Пурс. Оча. Лабай, бачам. Ҳамин росте ки ҳар як гудак бояд ота дошта бошад? Ҳов, бачам, ҳар як гудак бояд ки ота дошта бошад. Бачуа дар хони химон се гудакаю я ота? Рост мега.